Салом, дӯстони азиз, апаҳо, хоҳарҷонон, модарони гиромӣ, ҳамаи шумо хуш омадед ба канали ман. имрӯз чӣ хел мебинед дӯстон, ҳаво боронӣ, уже чанд рӯз шуд дар мо борон. ана инҷа бошад, дӯстони азиз, мехоҳам шумо ба мунирахона шинос кунам. ҳар намуд диадема, корона, чизе ки ба шумо маъқул аст, тоқичаҳо барои арӯсон, метавонед ҳамин касба закастед, фарқаш нест. шумо бояд кадом намудаш маъқул бошад аз интернет дида, агар сураташ ҳамин касба равон кунед, чӣ хеле ки хоҳед ҳам хел ба шумо тайёр карда метиҳанд. ман инстаграмаша закрепит мекунам. марҳамат, касоне ки инстаграм доранд, дар омада ҳамин касба муроҷиат кунанд. дӯстони азиз, беҳтарин диадемаҳоро омода мекунанд. این شب شبی مهتابی نوری چشمم بیداری گل جهان یاسومن بختت باشد یکتایی این شب شبی مهتابی I tried so hard and got so far but in the end it doesn't even matter I had to fall to lose. Инҷа бошад, дӯстони азиз, зинураҷон кати пайка рафтагӣ будем. барои зинураҷон харид кардем аз фрута няня. ҳар намуд напитко, коктейло гирифтам. печения, қаймоқ, масла, ҳамин ширини, пирини, каша. зинураба аз Nestle мехӯрад ҳозир. макарони гирифтам. зинураҷон ба гуфтам ки аз ҳамин чизо ҳозир попробовать кунад, аз ҳамин намузи йогурт. бисёртар ҳамин фрутаняня ҳозир маъқул шудагӣ ин ба баъд аз ҳамин шагайка Nestle бисёртар мехӯрем. дӯстони азиз, ман хонаи модарам рафта будам. ҳоло дар хонаи худам нестам. дар инҷо касе ки ман аз пеш подписатсия кардагӣ медонад ки пеш ман дар ҳаминҷо зиндагӣ мекардам, калон шудагӣ ҳастам. влогом дар ҳаминҷо мегузашт. хоҳарчанд буд бо номаш Шукрона. ҳавай каси ҳама чӣ мепухтем, гап мезадем. влогом ба мондагӣ будам да влогои пешам ба чанд сол пеш. духтарчама охирон прививкаш мондагӣ буд дӯстон. барои 1.5-солагиш мо камтарак дер кардем. ана акнун бурдам кардам, аммо охиронгиша худо ба шукр ҳазорон бор ки ҳамаш нағз гузашт, нағз гузаронд ҳамин охирон прививкаша. акнун ҳамин кати 6-солагиш ба мебарам бо почакаш камтарак варам кард. тамом уже дуюм-сеюм рӯз шуд, мана чанқа шуд нағз. мехони модарам ба гуфтам камтарак дам гирему истем, баъд хонаи худамон равем. инҷа бошад ман вай тайёр кард дӯстон. номаш чӣ? борш гуфтам тайёр кунам. дина свеклаҳоя ҷӯшонда мондаму имрӯз сар карсудем. дӯстони азиз, хоҳарчанд фақат мегуфт ки дастои ширин дорӣ, як авқоти бамаза пас. баъд имрӯз саҳар кати хестаму ҳамин чизоро тайёр кардам дӯстон. ҳамин бисёр саволо мешавад. оиди ҳамин вай ман дӯстон, оиди дарсии ман забони англисӣ. дӯстони азиз, ман хело ҳам хурсанд мешудам. бисёр одамо ба мисол дарсиям пеш чанд сол пеш, 10 сол пеш дарс медодам. баъд уже оҳиста мисол дигар ҷоё ба кор мекунам. мисол ҷои корам дигар ҷо аст, вақт надоштам, дигар дарс намедодам дӯстон. ҳозирам бошад оиладор ҳастам, фарзанди майда дорам, барои ҳамин дарс дода наметавонам дӯстон. дар блогои гузашта малакай гуфтам ки кор буромаданӣ ҳастам. агар кор буромадам насиб ҳамин баҳоро ба тамоман дигар уже наметавонам дарс додада. фақат ҳамин чӣ корам ба мисол рафта успед мекунам. тамом.
дӯстони азиз, хоҳарҷону апаҷону, дар влоги як та пешам гуфтагӣ будам ки якчанд чизои ки худам истифода намебарам мехоҳам ягон кас батиям. Як-ду кас аллакай нависдан ҳаваёба додам дӯстон. Оли дасти худашон ба насупоридаму хонаам равам, насиб бошад занг мезанам худашон ба барои он ки ҳозир дар хонаи худам нестам ва чизо дар хонам ҳастам. Мисол ман дар хонаи модарам ҳастам. Ана раҳмати калон ки мисол дилатон дур нарафта навистетон дӯстон. Ман худам хеле духтари чизое ки мехарам ҳамаша хушрӯ нигоҳ мекунам да. Баъд ҳавая ягон касба аз дили кушод метиҳам, ягон хел безеб фикр накарда. Барои ҳамин аз шумо миннатдорам ки оиди ҳамин чизо мисол вай карда ман ба навистетон. Раҳмат дӯстони азиз. Баъд касоне ки влогои мана тамошо мекунанд, лайк мемонанд, комментария менависанд ва ёбаям раҳмати калон дӯстони азиз. Ман бисёр хурсандам ки ҳамин влогои ман шумова маъқул аст. Бо чиҳо мехоҳедтон дар влоги ман бинедтон, метавонедтон дар комментарияҳо нависедтон. Ман ҳаракат мекунам ки барои шумо ҳамун чизоя тайёр кунаму видео кунам дӯстон. Дӯстони азиз, ростӣ дегу табаки худам кати кор карда дар ягон ҷо авқот кардан вай шудааст уже ки чӣ хел неудобна шудааст. Ба фикрам ҳамаам хел аст. Дегу табаки худаш кати одат кунад, дигар ҷо рафт авқот кунад, фикр мекунад авқоташ безеб баромад. Хоҳарчам дегчаш камтар дигар хел будааст. Вай авқот кардан камтар манба қиин шуд. Дегаш камтар калон будааст. Деги ман майдачаку дар хонам одам моба кам, шавҳараму духтарчам. Барои ҳамин ин буд як влогчаи имрӯзаи ман дӯстони азиз. Ҳоло ман чанд рӯз дар хонаи модарам ҳастам. Боз влогҳои нав ягон пухту паз мемонем. Хулоса хӯрокам беҳад ба мазза омад. Боз модарам гӯшту картошка тайёр кардан. Дастони модарони мо беҳад ба мазза аст дӯстон. Ман фикр мекунам ки дар ягон ҷо хӯроки ба маззае ки модарамон мепазад чени ҳамин нест дар ягон ҷо. Модарҷонам барои мо беҳад як хӯроки болаззат тайёр кардан. Бо барои неварашон як гала ширинию либосчаю ҳар чизако харида овардан. Беҳад хурсанд шудам. Зинураҷони манам амҷа бозӣ карда гаштаст, акнун хурсанд шудам.